наворҳои видео пайдо шуданд ва наган мо аз пеши худмон намегем. баъзе ҳолатҳое мешавад ки ҳуҷҷатҳоро мепурсанд аз шумо. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунем. оиди рейдҳои навбатӣ дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. рӯзҳои охирош мондагиай барои пур кардани анкетаҳои худтон барои грин карта. агар шумо ҳамин чиза соҳиб бишавен, ҳамин чиза бидонен ки озодона метавонен ба Америка сафар кунен, зиндагӣ ва кору фаъолият кунен. номере ки рӯи экран меброя дар WhatsApp-аш бинависонен, дар куҷое ки бошен грин картаҳои шуморо пур мекунад. ҳозирам вақт ҳастай. шикори навбатии муҳоҷирон дар Балашихаи Москав. Балашихаи Москав вазъи муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Русияро тораф мураккабтар мегарданд гуфтанд. мақомоти қудратии ин кишвар дар Балашихаи Москва амалиёти навбатии шикори муҳоҷиронро роҳандозӣ намуда, даҳо нафар муҳоҷирони меҳнатиро дар ҷараёни рейд мавриди таҳқир қарор доданд. дар шабакаҳои интернетӣ наворҳои видео пайдо шуданд ки аз рафти амалиёти навбатии мақомоти рус алайҳи муҳоҷирони меҳнатӣ дар Москав сабт шуданд. яъне ки дар Федератсияи Русия боз рейди навбатиро пешкаш гардониданд барои нафарҳое ки кору фаъолият мекунанд ғайриқонунӣ, беҳуҷҷат ё ки кору фаъолият мекунанд ё зиндагӣ мекунанд бе документ. умуман дар ҳамин мавзӯъҳои муҳоҷирони меҳнатӣ, муҳоҷирони корӣ амалиётҳои нав ташкил карданд ки дарҳол гирифта дастгир карда мисол депортатсия кардаистанд. пештар вақтҳое буд ки мисол дастгир мекарданд ва мебурданд ба суд. инакда вақтҳое мешид ки ҷарима таъин мекардану озод мекарданд. ҳозир дар ҳолате ки ҳамин рейде ки ташкил шудагиа дар шаҳри Москва дарҳол дастгир карда шаҳрвандои хориҷиро депортатсия кардаистанд. ин амалиёт шоми 27 октябр гузаронида шуда, муҳоҷирони дар рафти рейд гуфтанд ба идораҳои пулис бурда шаванд. аз сабабе ки боз дар он ҷо байни муҳоҷирон як латукуб сарзадагӣ буд, аз ҳамин сабаб ин рейдҳо ташкил карда шуданд. ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар муҳоҷират қарор дорен, дар ғарибӣ қарор дорен, мисол дар ҳамин гуна муноқишаҳо даст назанен ё ки наздикӣ накунен. чунки барои як нафаре ки дағалона қоидаеро ҷамъията вайрон мекунад, дағалона мисол гуфтору рафтор мекунад, баъдан ҳамара мисол таи мушкилӣ мемонанд. мисол бигирем ҳамара рейд мекунанд ва тафтиши ҳуҷҷатҳоро сар мекунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. кор хона беҳтарин чизе фикр мекунам ҳар касе ки дар Россия қарор дорем. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бо нархи арзон сафар кунед, як ширкати боваринока тавсиятон метиҳам. рақамош меброя, занг зада аз номи мо гап занед, бо нархи арзон шуморо мебаранд, ба хоси худованд соҳи саломат меёрандтон. холов нависонда ҳамин шумо ҳамин хем мегӯед баъд қимат мешавад. ин бародармон қиматшавии патента дар назар дорад. агар ки нашрияҳо нашр накунанд ва наган мо аз пеши худмон намегӯем. ба ҳамин хотир камтар фикр кунем, баъзе нафар баъд бинависем беҳтарин мешавад. Акрамов нависонда: ассалому алайкум бародар Сорбон, мо фахр мекунем ки шумо ҳастед. ҳамин хел хабарҳоро ба мо мефаҳмонед. мо низ огоҳ мешавем. раҳмат ба шумо. як чизро мехоҳам пурсам аз шумо. як мошини Лада Приора дорам. Тоҷикистон баромшар аз самошка мешава карда. ҷавобша интизорум. соли барориш 2008. зинда ва сарбаланд бошед нафарҳое ки тамошо мекунед, нафарҳое ки миннатдорӣ мекунед. мо баҳри шумо ҳамеша дар хизмат мебошем. ва мошине ки соли бароришаш 2008 мебошад, дар Тоҷикистон растамошка карда намешавад. аз соли 2013 боло иҷозат метиҳанд. так ҳамчун меҳмон биёед, агар иҷозат метиҳанд барои гаштан. як нафари дигар нависонда: додарҷон салом, кай вазъият хуб буд Сорбон. ҳамноми бачаам худованд нигаҳбон бошад ҳамаи муҳоҷироро. худованд кулли мардуми тоҷика нигаҳбон бошад дар ҳар куҷое ки бошанд. маъмуров нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон. ман 14 июн дар Питер рафта будам. баргардондам. ягон хел нарушения набуд. пеш аз Питер рафтан Красноярск официални кор мекардам. рӯйхати 120,000 номам бошад ё ин ки не. ин чиза шумо худтон метавонед ки бо тавассути сайти меҳнаттиҷӣ даромада тафтиш бикунед ва худтон огоҳ бошед бародари азиз. як нафари дигар нависонда: ман 2 сол шид беҳуҷҷат. августа хона равон намешавад бародар. беҳуҷҷат вақте ки шумо аз Россия берун мебироед, як минусаш ҳамин ки дар таможни контрол баъзе ҳолатҳое мешавад ки ҳуҷҷатҳоро мепурсанд аз шумо, патент ва регистратсия дода ки натонед, баъд метавонанд шуморо запрет навъез бикунанд.
як нафари дигар нависонда салом акаи сорбон праваи тоҷикиро дар Россия мешава алиш кунем. Агар ки шумо двойное гражданство дошта бошен метавонед ки бе ягон экзамени супоридан мақсад бирен иваз бикунед. То 1 апрели соли 2025 муҳлат додагиянд ки двойное гражданино правоошона бе экзамен метавонанд ки сразу алиш кунанд. Негматов Ҳабибулло нависонда: ассалому алайкум ака, ман 2 сол шид документ надорам. Қазоқистон граница бурам документ мешавад? Бо ягон таксии боваринок бирен шуморо бигзаронад граница бо обратно Россия воридтон бикунад? Бале мешавад. Ҳастанд хеле таксиҳое ки мисол аз уҳдаи ҳамин кор биромадан метавонанд. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, ягон саволи дигар бошад дар комментария саволотона бинависонед то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.